талабои амрикои 20 сола, донишҷӯён 21 сола Қуръонро мехонданд. Мо Қуръонро интерпретатсия мекардем дар донишгоҳи Нью-Йорк. Ва як чизе ки ман як умр ба ман монд, ин аввалин сура ки ба пайғамбари мо омадааст. Иқра бисми раббикал лази халақ. Бихон. Ба номи парвардигоре ки туро офарид. Яъне аввалин калимое ки дар дини мубини ислом омад, ин бихон. Яъне ба илм дода шав. Фаҳм ки ин дунёе ки Худованд ба ту дод аз чӣ иборат аст. Акнун вақти ҳамин тавр ҳаст, баъзе ин экстремисту радикало мебинед ки мегӯяд ки мо бояд масалан илмро нахонем, мо фақат бояд ба дин дода шавем. Дин ба мо мегӯяд ки Худованди Карим мефармод ки ту илмро омӯз, барои ки ин туро наздик мекунад ба он дунёе ки Худованд сохтааст. Аммо барои ман ислом аз кадом назар дини мубин аст, аз назари он ки ин дини илмдӯст. ман NYU рафта аз ҳама динам, масалан дар ҳамин ҳаёти худам бошад, хонданам китобҳои масалан дини тааллуқ кардан ба ҳамин чиз, ин дар донишгоҳи Нью-Йорк буд.